Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, чӣ шумо медонед, як ҳафтаи охир бар сари мардуми фаластин чиҳо омадага. Хача як ҳафтаи охир неста, аллакай последни 77 сол шуд вазбинӣ, ин мусибат дар сари мардуми фаластин ҳаст. Аммо як ҳафтаи охир беҳад вазъият вазбин шудага. Ҳаматон медонед аллакай дар новистиҳо дидестен, як ҳоҷат нест ки ман баён кунам ма ба хотири чӣ видеоро кардестам. Ба хотири оне ки алҳамдулиллоҳ мо ҳам мусулмон ҳастем, шумо иншоаллоҳ мусулмон ҳастен, ҳамин шахсоне ки моро тамошо мекунанд тоҷико, худо ба шукр мусулмон ҳастем. Ва ман чӣ гуфтани ҳастам, чӣ гуна мо ёрдам кардан метавонем ба мардум, яъне ба бародарону хоҳароне ки дар замини Фаластин ҳастанд. Барои чӣ ман Исроил намегӯм, барое ки Фаластин мегӯм, барое ки замини Фаластин е. Ина ҳаматон аз медонед, Исроил набуд, ҳамаги 70 сол пеш уҷа Исроил гуфтани давлат набуд. То есть ё оккупантан фаластиниҳо оккупировать шудагиё. Ба фикрам ки маро фаҳмиден. Сабабе ки дасту пои мо ҳаматон медонед ки баста шудага, ягон хел ёрдам кардан наметонем. Ягона коре кардан мо метонем ин дуо кардан е. Наханде бародаро, дуо ягон чизи шӯхибозӣ нест. Дуо бениҳоят як силоҳи мустаҳкам дар дасти мо ва шумо. Ягона коре ки мо мекунем дуо кардан, ягона коре ки мо метавонем ин дуо кардан. Барои чӣ? Барое ки дасти мо ин камтарин чизе ки мо бояд бикунем. Агар ҳам қашам накунем, ба худо қасам айбай. Камтарин чизе. Мо ҳама медонем ки дар чӣ аҳвол гирифтор ҳам як ҳафтаи охир мардуми Фаластин дар шаҳри сектор Газ. Аҳволшон то дараҷае баде ки на дастрасӣ ба об доранд, на ба барқ доранд, на ягон ҷо гирехта метавонанд, на ягон ай у тарафшон баҳра, ай поён Египта ки дар таги дасти Соединёни Штатҳо, дар таги дасти Амрикои, дар тараф Иордания ки ай дасти ҳам ҳеҷ кор намеён. Ё ҳамаш ин давлатҳое ҳастанд ки дар гирди атроф мустақил нестанд, дар оккупатсиян худшон. Ё иҷозат наметиҳанд ки ягон кас ай уҷа бигузара границара. Египт як калидори майда кӯи кардага ба хотири шаҳрвандои Амрико бигрезаи Ғаза тамом ба ҳамин. Дига ягон кас иҷозат нест ауҷа гузаштан ва кӯмаки башардӯстона даровардан беҳад мушкилат. Например, Турсия 3 самолёт роҳӣ кардага гузаронда наметавонанд. Роҳш дар коре ки будоранд, роҳ нест. Ай тараф ай се тарафаш Исроил забт кардага, се тарафаш Исроил границара маҳкам кардага, полни блокада ягон хел. То есть ба забони оддӣ бигем, вақте ки давраи пеш шаҳра муҳосира мекарданд, ку дар дом мегирифтанд, ждат мекарданд, анам хеле кардаган. То есть ав тараф баҳра, ай тараф Исроил, ай поён як Египта ки ҳавоям иҷозат наметиҳад, надора иҷозат ки мардум аз ҳақлан иҷозат бита ки бигрезанд ай Ғаза. Ва Исроил бошад номардона бомбаборон кардеста. Хай хитон дар Осиё ҳар рӯз дестем. Ма чӣ мехоҳам? Мақсади ман яке дуо кунем бародари азиз. Ягона коре карда метавонем, ҳамиам ба ақиб намонем, ба таъхир намонем, то ки як имтиҳоне ки мардум хича чӣ хел нишон медиҳад, дар дили инсон чӣ ай. Дар ҳамин хел моментҳо маълум мешавад. Барои ҳамин независимо аз того, што ва ё кадом миллатан ва ё мусулмонан бародари мо ҳисоб мехӯранд, бояд дуо кунем. Бояд дуо кунем, бояд ғам хӯрем, бояд зиқ шавем, бояд чувствовать кунем боли ваё, дарди ваёра. Ба ҳамин хотир худтонро бетараф ҳис накунед. Дар намозотон дуо кунед бародари азиз. Ҳозир ман дар комментария, дар описиони ҳамин видео дар ҳарди каналҳо мепартам, дар телеграм мепартам як дуора, беҳад дуои хубай, ҳам ба забони арабӣ, ҳам ба забони русия, тоҷикия кадоме. Агар мисол русия хуб донам перевод кунем барои бародарои дига, ман мегирам ура переводча мемонам иншоаллоҳ. Мисол бародаро азёд кардан шарт нест. Мақсад гирен дар намозотон ҳамро ҳам айри ҳамин телефонотон бихонен, шумо бифаҳмед ки чӣ гуфтестем, ба русия хонем беҳтар. Ай сидқи дил мебурояд дуо бо тезтару хубтар қабул мешавад иншоаллоҳ. Ба ҳамин хотир ҳақлан ҳамин корам ай даст мо мебиёд, ҳамин корам ба пага ва ба пагаи дига намонем. Чӣ гуфтанем дига, ҳеҷ гуфтани нестем. Дуо кунем, ягона кори карда метавонем ҳозир дар ин момент дуо карданай ҳақлан ҳамешам бикунем. Камтарин чизе. Агар ҳаминро накунем айбай. Бовар кунед айб. Дар амони худо бошед. Худо ҳаматонро ҷазои хайр бидиҳад.